боз я борга салому алайкум дӯстон. Боз мисли ҳамеша ман ҳастам Сомон аз Олмон. хуш омадед ба канали ман Сомон блог. марло чихе ки дар видеои гузашта дар бораи ана заборо видео карда будем. зиёда аз 43000 бинанда гирифт ва хела комментарияи хуб нависондед. ҳазор раҳмат барои комментарияи хубтон, барои дастгириётон. бародаро як хоҳиш дига мекунам аз шумо ки ҳамора зиёда 43000 бинанда гирифтем ки ҳамин шумора подписчикҳо камтар кам буд. ҳамира як бало кунен шумора подписчикҳо ба 10000 бараса. ҳамира ақаллан 30% подписатсия кунен, зангуларо бизанен. дар видеои оянда мехоҳам ки дар бораи чӣ хел ба Германия омадан. ин видео ҳаста бо мехоҳам хуштарак маълумот дем. ана чӣ хел ба Германия омадан бе пасредник, яъне ки дар пасредник суннати ҳам хеле видео кунем. бо ба наздикии ҳафтаи дига худо хоҳад мо ба шаҳри Франкфурт сафар дорем. пеша бародари тоҷик ки дар ҳамин шаҳри Франкфурт дар соҳаи электрикӣ кор мекунад ва бениҳоят маошҳои хуб дорад. дар ҳамон бора ҳам қачи рафта маълумот мегирем чӣ хел омадан ба тарзи электрикӣ ва сусу. хулоса ҳамаша дар шумо мемонем. шумо бехабар намонед. ҳатман подписатсия аётона буред як бало кунед. ҳамин канали мо то 10000 бараса мо ҳатман пешравиҳои назм барои шуморо пешниҳод мекунем. ҳатман зангуларо аётон наброрем бародаро ки мақсад видео аму сабаб мешавад ки видеое ки баромад шумо бохабар бошед. хоб мавзӯи имрӯза мешавад дар бораи бачаҳое ки спортсмене ки корчаш задан. мо ҳамаи видеоро тамошо кардем, дидем ва як хулосаи аниқ дақиқа мебарорем. дар ҳамҷо суҳбат мекунем ки гунаҳгор аст, ки гунаҳгор нест. оё дар ҳамун кор шаҳромак Америка гунаҳгор ҳаст ё не? барое ки бисёр касо шаҳромак Америкаро гунаҳгор карданд дар ҳамин кор. хоб дар ҳамин бора ҳамаша подробно гап мезанем. шумо то охири видео бо мо бошед. ҳатман лайк, комментарий, подписатсия аётон набурем барои дастгирии канал. хоб мерем аввал якум қисм. бародаро ин ҷанг шапо корчазанӣ ин чизоро манъ карда намешавад. ай кадом ҳисоб намешавад. барое ки ин зина ба зина омадагӣ буд замоное ки группаи мафиозӣ буд. баъди группаи мафиозӣ омад вор законошид, яъне ки вазифаи иё ай чӣ иборат буд. вазифаи иё фақат қочоқи маводи мухаддир, қочоқи инсон, қочоқи силоҳ, киштор, қатл, кришаватӣ. хулоса вазифаи намё олами ҷиноят буд. шукри худо мекунем ки бо мақомотҳои дахлдор дар кадом давлатҳое ки ҳаминё буданд аз байн бурда шуданд. барои чӣ? барое ки иё ҳама олами ҷиноят буд. яъне ки бисёр касо мегӯянд ҳамё дар хубӣ доштанд. не, хубӣ надоштанд. иё тамоми чишон ҷиноят буд. як кас мегӯяд кришаватӣ мекард, ғам намедод. хулоса бисёртар дар Россия дар бозорҳо мешид ҳамин кор. навравшан ленин карамский агар истораша бидонед. мисол ки кришаватӣ мекард ё ки дед ҳасан. иё кришаватӣ намекарданд. иё просто так агар ки ҳамин чишонам буд ки ту дар бозор мақсад савдогар будӣ, барои ту як кришава дар кор буд, бояд сум мегирифтанд. барои сум гирифтан бояд як одами хушона роӣ кунанд ки тура ғам битанд. вақте ӯ омад тура ғам дод, ин байси мияд гӯё наҷотбахш тура ёрдам метавад. сумам мегирад гӯё ӯра кора ҳал мекунад. хулоса ки ҳама чӣ аз ҳисоби хичон буд. мақсад ҳам одама роӣ мекарданд, тура ғам медоданд, бо хичон мерафтанд, кора хичон ҳал мекарданд. хулоса олами ё ҳама ҷиноят буд. агар ки иёро аз байн намебурданд, иё бо бениҳоят дар рӯи ҳамун давлатое ки ҳамё ҳастанд, хулоса ки куштору қатл, ҷинояту маводи мухаддир бениҳоят зиёд мешавад. хулоса ҳамин зина ба зина рафтан омадан истида расиданд. мақсад бо пацанои район шиду, хулоса ҳамин зӯрои район, зӯрои шаҳру, зӯрои қишлоқу ҳамин хел омад зӯрои мактаб шиду. ҳамин хел омад. ҳозир ҳамин кор дар пацанакҳои ёшдагӣ уже корча ба даст, уже исусу мезананд. хулоса ҳамин хел. ин буд якум қисмаш. дуюм қисмаш ҳамин ки дар бораи корча суҳбат мекунем бародаро. чиқадр ҳамагӣ то медонем корча ду вазифаро ҷудо мекунад. яке вазифаи хуб, яке вазифаи бад. агар дар дасти одами хуб боша, вазифаи хубро ҷудо мекунад. дар дасти одами бад боша, вазифаи бадро ҷудо мекунад. мо ба чӣ нишон расидем ки барое ки ютуб ҳамира маҳкам накунад. барои корчаро нишон расидем. барое ки нозука ютуб да. хулоса дар дасти одами хуб хеле дар ҳаёт бениҳоят кори нағза буд мекунад. бе корча кор пеш намеравад. яъне ки дар кухнӣ ва дар дига масъалаҳо говкушӣ ва
бузкашӣ ва гӯспанкашӣ бисёр кори нағза буд мекунам. Агар раси одами бад зади корча, инам хеле олами хатарнок, кори ҷиноятӣ содир мекунад. Муроҷиат дар шахсое ки корча истифода мебарен. Хулоса пацаное ки аввал корча мегирем, барои фикр мекунем ки барои защитаи худам, ё ки барои аҷо ман мерам корча мезанам, ҷанг панг мешава, корчаро бирорам, ё ки битарсонам, ё ки бизанам, ман киллер шавам, ё ки ман зур шавам, ё ки мана фалони корчазан бигам. Хулоса ки пеши ҳамира гирифтан аввал ҳуишка хушру фикр ка ки ту намера меги дар айни ҷанг мерай, барои ки ҳаминҷа замони фикр кардан ҳаст. Вақте ту дар ҷанг даромадӣ, уҷа дига фикри сол дар сарат намеяд. Вақте ҷанг даромадӣ, уҷа дига асабонӣ мешавӣ, дар сари китифа шайтон шидагӣ, ҳамин алала мегӯянд ки биза карочи ки ту киллер мешавӣ, ту зур мешавӣ, ҳалалат мекунад. Барои ҳамун ҷои фикр кардан анамиҷа ҳай. Фикр ки ту намера мерай хеле дар айни ҷанг бароварӣ, уҷа дига ту ҳам асабӣ мебарорӣ, мезанӣ, ё ки ӯ мембара, ё ки намембара, ё ки захмӣ мешава, чизе мешава, намешава, пухта бидон ки ту паси панҷара мерай, барои ки халодни оружия. Ана вақте ки ту зади, 2-3 максимала 5 минут бигзара, баъд войдод мегӯй. Оҳ, чикор кардам, оҳ, ана ба дар сарат меяд ки ту ана ман мерам, тамом, паси панҷара. Ана чуғот дига пушаймонӣ суд надора. Барои ҳама мегӯянд ку пешакӣ фикр кӣ ки баъдан пушаймон нашавӣ, коре накунӣ ки баъдан пушаймон шавӣ. Пешакӣ фикр кӣ. Ана барои ҳамҷа ҷои фикрай. Хушу фикр кӣ вақте ки ту рафти зади якмаш тарма 15-20 сол. Яъне ки агар 15 сола бачак бошӣ, мебарои 30 сола ё ки мебарои 35 сола. То ин қадар сола умри ҷавонат месӯзад, мерава. Бибин зарарро. Падар модар доима пеши ту фикр ба давлени ба любой намуди касал мепеча. Падар модаре ки ту захмиш кардагӣ ё ки киштагиш доим дар ҳаққи дуои бад мекуна, и зарараш. Мебарои ай тирма, агар ҳамиам соқ саломат бибарои, набарои и ба худо маълумай, номаълум ки ту соқ саломат мебарои, намебарои. Биромадӣ агар тура бояд зан бигирӣ, ту бачаак бошӣ, зан бояд зан бигирӣ. Хона як асосақоли меравӣ, мегӯянд ки фарзанда чӣ коре ки аҷо пирсипосат мекунанд, мегӯянд ки як сағираи тренчика ё ки як сағираи одамкушай. Мегӯянд дафш кунед, сағира ҳаром. Уён ки ту як доғе дар байни ҷомеа мешавӣ. Бибин як корчазани ту фикр накӣ ки тура ҳама киллер мегӯяд, фикр накӣ тура ҳама корчазан мегӯяд. Ту як одамкуш, як қотил, як ахмақ дар байни ҷомеа мешавӣ. Ту агар ҳамун атрофаки худат 3-4 мирғаке ки ҳаст, 4 мирғаке ки гуфтид ки соф мирғи чирғен, ҳамун агар ту корчазан нагӯянд, тура дига кас корчазан намегӯяд. Идаётон набурорен, шуморо қотили, одамкуши, ахмақ мешиносанд, доғи ҷомеа. Барои ҳамун пешакӣ фикр ки ҳозир олами техника, технология шудагия, илм. Фаҳмидесен? Тамоми ҷо ҳозир дар соҳаи илму технология пешрафт кеса. Шумо илм биомӯзед, забон биомӯзед, технологияро биомӯзед. Бибинед ки Хитой як солчи бартаре биромад, баъди солчи як намуд бироварда, уже чанд намуд биромад. Як BYD-ро Тоҷикистон мошина рой кард, электрикиро, чанд намуд дига пайҳам бировард. Бинед ки як аккумулятор, хулоса тамоми олами техника ва технологияро бовестад. Барои ки илм доранд. Хулоса ки фикри корчазани пацаноро сартон дур кунед. Ҳозир и айн нест. Фаҳмидесен? Агар ки корчаро гирифтен дар кисатон, бидонед як рӯз на як рӯз ҷиноят мекунед. Як рӯз на як рӯз ҷиноят мекунед. Барои ҳамун нагирен корчаро. Майли бирад ҷанг ки бизад, ба муш башата, хулоса и як роҳш ҳастай. И аки ҷанг панга ҳеч ман кардан наметавонам. Хай роша ҳал мекунӣ, хай ҳамин одам намебарад, синьяк мешавад, ҷӯша чӣ мешавад, хай ҳалаш мекунӣ. Леки халодни оружия нагардонед, ки гарани опасния, накунед ҳамин корро. Корчазанӣ накунед, ҷони ҷавони як бачака аз байн набаред, ҳаёти худона насӯзонед.
نه من مراجعت من برای شما اینمی خب قبول کنید خانه اختیار هستیختون. خب مگذاریم برای قسمی که شهرمان گناهکار هست یا نه. لوبی بگو چیست از پارتیون اینترس تمامی تاجیکستان تمامی ولایت ها اینمی وضعنده ویزا ما را قبول کنین فهمیدی؟ دنگ دیوانه نه زورات هم بگو دادارم همه چیست از پارتیون اینترس همه 55 کیلو تا 60 کیلوگرم 14 سال 3 سال سنده 1010 کام یاسه دویز تاجیکستان کام یاسه مقصد بیام چچمه زنو خدا دل گنده دگاب ندارم دل گنده دگاب ندارم توش تو خبر اومده میگه تمامی تاجیکستان حتی لوباید میزنم میگه گو برادرها چه خیلی که ما همه طرف ویدیو را دیدیم یعنی که شهرامک امریکا همین گودکا همین پتسانا میگه که ویزا با تمامی تاجیکستان بته این پتسانا که میگه دست چیست سپارتیون ستیل بعد همین وضع میخدم با همه ویزا. خب اگر که این همین گپا با جنگ برابر کنیم یعنی که توری نمیگیرن او جنگ دیگه تما های این گپ دیگه تما یعنی که در جامعه شهرامک امریکا را گناهکار کردن نمیتونیم برای که این دیگه گپ افتاده او با نیخچون پرابلم این کار میشوه او دیگه تما های برای همون اینجا شهرامک امریکا گناهکار نیست نه که اینجا ما یک چی را میتونیم گناهکار کرد شهرامک در یک چیز که شهرامک امریکا مقصد تا خودت کی ما همین خطر نشناختم تو مقصد بخشیش پشکی که مثلا من روی کار میگم تو مثلا در امریکا دستفچکی که اگه معلم سپورت تو خودت کی ما ترخته نشناختم تو کی که مثلا آدما را یا وقت داد میخواد سپارتیون استیل گفته ویزیفمنتی یا دم آدما را حالا میکنی ویزیفمنتی شما خودتون کیین با همین گپ چندین کسا میبرد در اینترنت دستگیری میکنن که ای چیست از سپارتیون استیل ویزیفمنتی هیچ گپ نیست. برادر همه شما خودتون کیین که نمیگه پورا میگین شما اگه مستر سپورتین شما اگه معلم سپورتین شما اگه مدرسفرینی دارین شما اگه جو چمپیون زدگی اومدگین که خیلی گپوگا میزنین شما خودتون کیین هر کس وظیفه خودش اجرا کنه تو میخواهی که همچون سپورتسمن آبرو بگیری برای مرحمت امریکا کار برتا پرتو برای بدر زالده مشق پیش برو بایست در دور رینگ بزا چمپیون او بالای گرنی زور بعد بیا در تاجیکستان یک تا مجموعه هایی که شاگردک را تیار که برو در دایره قانون مسابقه بمون. شما یگون کس نیستین در همین سپورت یگون کس نیستین شما چختان برین با سپارتیون استیل گفته ویزف میتین نه خیلی گپ چپ میشه که یک کس میزنه میبرم میدون چی کارتون میکنن شما غیر قانونی کار کسین این گپ غیر قانونیه این گپ ممکن است شما او بایدهای دیگه دولت ها را میگین او بایدهای دیگه دولت ها در دایره قانون گپ میزنن یک دیگر را ویزف میتن یعنی که او یک شو بار اول تشکیل میکنن برای دقت مردم جلب کردن چند قدر که دقت مردم جلب شد همون قدر پول در وام میدرویه بینه که اول خیلی میکشن کاراس من همون ویزف میتن بعد میشنن چاق میکنن گپ میزنن پرکنفرانسی هم میگن چی میگن خلاصه هم خیلی بعدا باید این همه یک شو که دقت مردم جلب کنن بخشون ود همه در دایره قانون زیر نظارت های شما هیچ کن استین برامده ویزف دادستین نکنید یک شما میگم که برای شما درسی برد شود همین کسی که در UFC نومینه دنیایی شید جهانی شید یعنی که یک حبیب دیمش کانر همه را خطا مقایسه برای کانر چه خیلی فعل رفتار داشت در سپور خودش دیونه میگید حبیب البوی گفت میگفت در دوروی رینگ دیدمش چی شید رید دیدمش حبیب نبرد حبیب خیلی من خدا میگفت فقط خدا میگفت مثلا بچه که بعد تربیه بچه که خیلی سپارتیونی آدم معلومه همین نمود که بعد دیدم که در درو رینگ چی نتیجه شون داد کانرش هم دیدم حبیب شم
спортсменто фақат ахлоқа риоя кунед. фаҳмидасин? спортсменто патсано ки меравед машқ мекунед, ахлоқа риоя кунед, одоба риоя кунед, гапҳои ҳар каса гӯш накунед. баъд чига ки агар ҳар кас шуморо ба гап барен айном ҷарӣ бипарен, наре напарен, ай ҷарӣ напарен. ман медонам ки бисёр ҳами подписчикои ҳама патсаноёшай, патсаноёш просто ахтон ба калатон кор фармонед, ҳаму дар видеоҳош чӣ видеоҳо мекунанд, оё барои шумо фоида дора, оё надора, баъдан тамошо кунед. фоида надошта бошад, барои зарартон ҳеҷ чиза тамошо накунед ки дар оянда зарари худтон мешавад. бародаро, тамошо накунед. яке бинед фоидатон дора, марҳамат. яке чиза барои ханда биген, хубаш худтон медонед дами ҳастон. ман ҳеҷ чиза шуморо ҳеҷ чиз кор маҷбуртон намекунам. лекин ҳар видео ки барои фоидатон аст, ҳамонро тамошо кунед. хоб, боқӣ монда сарбаланду обод бошед. дастгирии каналро фаромӯш намекунем. хоб, дар паноҳи худо.